шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро зиёд кардан мехоҳед? Дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбеҳ ё хароб кардан мехоҳед? Пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ соф савдо кӯмак мекунанд. Доставка ба Москва ва Санкт Петербург ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери наво ва рӯи экран. салом алейкум ба подписчикони канали Меҳропро ва мухлисони ашадии репи тоҷик. чӣ гунае ки ба ҳамаи мову шумо маълум аст, давоми 2-3 ҳафтаи охир дар сомонаи ютуб оиди батли ду репсарои машҳури айни замон дар Тоҷикистон шинохта, яъне Шонимсӣ ва Райдер сухан мерафт ва ҳамагӣ интизори ин батл буданд ки Шонимсӣ баъд аз сару садоҳои зиёд, баъд аз оне ки овозаҳо оиди 6-1 ва 7-1 батл карданаш пахш шуда буду, аммо ин батлҳо баргузор нагардид ва як нафар аз тоҷике ки дар Федератсияи Россия аст, Суннат Шарипов, тасмим гирифт ки батли ин ду репсароро яъне ки ташкил кунад, баргузор кунад, пешниҳоди ҳаводорони реп ва махсусан батл гардонад. ва тамоми шарту шароит ҳам ба Шонимсӣ ва ҳам ба Райдер фаҳмонида шуда буданд ва он маблағ ё гонораре ки Шонимсӣ ва худи Райдер талаб карда буданд, қисман аз ҷониби Суннат Шарипов пардохт карда шуда буд ва тамоми шарту шароитҳо фаҳмонида шуда буданд. аммо бинобар гуфти Суннат Шарипов ки дар як видео бо МБ ҳамсӯҳбат аст, иброз доштааст ки чӣ гуфтане бародар, батли Шонимсӣ ва Райдер намешавад. мара чӣ хеле мефаҳме бифаҳме, не ки ман мирам ман хостум ки шава, не ки нашид. چی گفته؟ تکرار کنید؟ چی گفتنه برادر؟ باتل Шонимсӣ ва Райдер намешавад. Райдер аз батл бо Шонимсӣ яъне даст кашидааст, яъне отказ кардааст ба қавли шумо ва сабаби инро бошад Суннат Шарипов дар он шарҳ дод ки гӯё ки Райдер бо худаш боз ким кадом нафареро мебурдааст ва хароҷоти ӯро бояд ки Суннат Шарипов пардохт мекардааст. аммо Суннат Шарипов ба ин талабот ё ба ин хоҳиши ё дархости Райдер розӣ нашудааст ва Райдер ба қавли Суннат Шарипов телефони худро хомӯш кардааст ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки Райдер бо Шонимсӣ батл кардан намехоҳад. چی گفته؟ تکرار کنید؟ агар ӯ бо Шонимсӣ батл кардан мехост, инҷо ягон ҷураву рафиқу маблағаш сади роҳаш ё баҳона шуда наметавонист ва ҳатто агар мехост бе гонорар метавонист ки батли худро бо Шонимсӣ якҷо гузаронад. шояд ки аз он метарсад ки дар батл ба Шонимсӣ бой медиҳад, аз ин хотир бошад ё шояд дигар омилҳо бошанд. ин рӯзҳои наздик ҳатман муайян мешавад, боз дар ютуб пахш мегардад. яъне мухлисони азиз, батли Шонимсӣ бо Райдер атминид шуд چی گفته؟ ва батли дигаре ки имрӯзҳо бисёр мухлисон интизори он ҳастанд, ин батли Рест Про Ралик ва МБ мебошад ки айни замон МБ дар Санкт Петербурги Федератсияи Россия қарор дорад ва Рест Про Ралик бошад дар шаҳри Душанбе ва ташкилкунандаи ин батл низ Суннат Шарипов мебошад. аллакай маслиҳатҳо карда шудааст ҳам бо МБ ва ҳам бо Рест Про Ралик ва дар як суҳбати видеои Ралик иброз дошт ки рафтани мара мане ки мекунам батла, барое ки ман навистам, тайёр кардам ва азиёд кардам. рости гап چی گفته؟ мутаассифона батли Шонимсӣ ва Райдер атминид шуд, яъне барҳам хӯрд. нашуд шона
رایدر میگه بطلشون حتمی چیت باور کنین زیغ چیدم چی گفته؟ تکرار کنید حتمی چیت باور کنین زیغ چیدم از اون خیلی زیغ شده است، اما او گفت که بطل او با MB حتمی نمی شود و حتما برگزار می گردد. رفتنی مرا من که میکنم بطلا برای که من نویستم تیار کردم و ازیاد کردم راستی گپ و او نیت دارد روزهای نزدیک اول به بلاروسیا سفر میکند و بعدا از بلاروسیا به سن پتربورگ سفر میکند و اینچنین او قید کرد که علاقه سخنانی که در بطل باید خوانده شود علاقه آموده هستند، رلیک تیاری جدی دیده است و با باوری گفته میتواند که MB رو در این بطل باید که برد کند، یعنی باید که وی رو به وی غالب براید. به هر صورت ما انتظار هستیم که بطل رلیک با MB زودتر برگزار شود و هواداران این دو رپسرای جوان شناخته از آن لذت برند. این بود بخش کوتاه درباره برهم خوردن بطل شان MC و رایدر و برگزاری بطل رلیک با MB. خیر تا بخش دیگر ما کوشش میکنیم که باز خبرهای نو و جالب رو پیشنهاد شما گردانده باشیم.